Кӯдакои ҳами вақте ки дидӣ, ҳама чира титу пит кардагиане да. О, ҳамира як ҷо ба ҷо намеша, бугӯ. Шам. Читаре гудаканиё. О, ҳамира ҷо ба ҷо мони, бугӯ, намешава. Эй, садқа шуд, чӣ хеле инсони ай зангзада зангзада рашум рафт, намевардора телефон охи. Ҳай, бира даруш бугӯй, ки гӯш кун, ту чӣ хеле одами, ту телефони мардуме, ма одами мусофир аким куҷо арақ шабон када хесмону бурда. Э, чо кардӣ, бугӯ, амбоҷон? Ту чӣ ба телефон та намевард? Чӣ хеле инсони та? Э, ман инами гудакои инам ҷоро титу пит кардам, дига ҳами давода ҳами телефоном дар хона, ай занг задӣ. Ай, маҳаллаи худна медонӣ, ки 160 хоҷагӣ, 160 хоҷагӣ барои маҷлис ҷамъ шудага, донжони мугам мужда дорад. Ирӯз маҷлис аяне ки ҳаётам баром фаромӯш кардам. Тамом, ина ман дастома мешум, либосу ягон чи соз мепӯшам, миём, тамом. Тески, тески, боша, дерим, тез. Э, донжон, э, бача, фаромӯш ки, дӯстам, я шуна биги, биём, ман шуна майда. Шунаро о, тара сарат кал, чо мекунӣ шунаро? Охи, гӯш кун мара, вақт шуда бобомон мегуфтам, ки дарахти мева намебанда, таварка якта бехшда мебаст, мезадан, соли дига мебаст. Дарахта ба тавар метарсондан? Ҳо, метарсондан. Баъд ту шунаро чикор мекунӣ? Шунаро биёр, дури тоқида сарумда мекашон. Баъд чӣ мешавад? Сарум айзоша муҳ мебарро.